тоҷикистон, Россия ва ҷаҳон дар барномаи иттилоъоти хабар. ҳамарӯза бо пахши мустақим аз студияи марказии радиои муҳоҷир. дархост, пешниҳод ва ё иттилоъе доред, пас метавонед бо мо давоми 24 соат бо шумораи 8967 111 56 46 дар тамос бошед. радиои муҳоҷир, бигзор то бигӯяд. дуруд сомиёни арҷуманд, шарҳи ҷамъбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 10 январ аст, соат дар Москав 17:30. дар минтақаи назимардӣ тоҷикистону қирғизистон муноқишаи навбатӣ сар задааст. шаби 9 ба 10 январ сокинони деҳаи сомониёни шаҳри исфараи тоҷикистон бо сокинони маҳаллаи кӯктоши ҷамоати деҳоти оқсои ноҳияи Бодканти ҷумҳурии Қирғизистон сангпартоӣ мекунанд, ки дар натиҷаи ин аз ҳарду ҷониб зиёни расонидан ба моликиятро ба бор меорад. тибқи иттилои хадамоти марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон аз самти Қирғизистон ба нақлиёти шахсии корманди шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуи шаҳри Исфара тирхолӣ карда мешавад. дар сурати такрор шудани ҳолати мазкур тамоми масъулият ба дӯши мақомоти дахлдори кишвари ҳамсоя хоҳад буд, омадааст дар баёнияи хадамоти марзбонии Тоҷикистон. мақомоти марзбонии Қирғизистон бошад дар ҳодисаи тирпаронии марзбонони тоҷикро гунаҳгор дониста хабар додааст, ки тирпаронӣ бо танаффус ва танҳо аз ҷониби Тоҷикистон сурат гирифтааст. дар робита ба ин сафири Тоҷикистон дар ҷумҳурии Қирғизистонро ба вазорати корҳои хориҷаи Қирғизистон даъват кардаанд. дар шаҳри Прагаи ҷумҳурии Чех пулис як ронандаро, ки борҳо қоидаи ҳаракат дар роҳро дағалано вайрон мекунад, дастгир кардааст, ки ин нафар як муҳоҷир аз Ӯзбекистон мебошад. ҳангоми тафтиши ҳуҷҷатҳо маълум гардидааст, ки ин зодаи Ӯзбекистон бо визаи кишвари Лаҳистон дар ҳудуди ҷумҳурии Чех ба таксиронӣ машғул буда, санади ҳаққи иқомат ва кор дар ҳудуди ҷумҳурии Чехро надоштааст. айни ҳол муҳоҷири ӯзбекистониро дар боздоштгоҳи муваққатии муҳоҷирӣ нигоҳ медоранд ва ӯро хатари ихроҷ از اروپا تهدید می‌کند. идомаи хабарҳои рӯз. рӯзномаи миллият менависад, ки дар шаҳри Истанбули Туркиё полис ду шаҳрванди Туркманистонро бо гумони куштор ва расонидани зарари вазмин ба саломатии инсон боздошт карданд. гуфта мешавад, ки шаби 1 январ дар хонаи иҷоравие дар ноҳияи Эсенюрти Истанбул ду шаҳрванди Туркманистон як ҳамватани худро бо корд захмӣ карда, як шаҳрванди Ӯзбекистонро дар ҷои ҳодиса бо зарби корд ба ҳалокат мерасонанд. нафари захмиро табибон аз дами марг наҷот дода, ҷасади шаҳрванди Ӯзбекистонро бошад хадамоти изтирорӣ ва ҳифзи ҳуқуқ аз соҳилҳои канори шаҳр ёфт карданд. дар пайи ҳодисаи марги шаҳрванди Ӯзбекистон ва бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатии як шаҳрванди Туркманистон, ду шаҳрванди Туркманистон ҳамчун гумонбар дар ин ҷиноят дастгир гардиданд. таҳқиқи пешакии ҳодисаро додистонии Истанбул бардошт дорад. дар Туркманистон мақомоти полис талош доранд то шаҳрвандони ин кишварро, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Туркиё қарор доранд, ба кишварашон баргардонанд. дар ин бора радиои Озодӣ ба истинод аз қавли хабарнигори бахши туркмании худ хабар медиҳад. чунин ҳолат дар вилояти Лебапи Туркманистон ба назар расидааст. дар хабар гуфта мешавад, ки кормандони полис маълумоти шахсии шаҳрвандоне, ки дар Туркиё қарор доранд, аз хадамоти муҳоҷирати ин кишвар дастрас мекунанд ва ба хонаи наздикону пайвандони онҳо рафта, ононро водор месозанд, ки наздикони худро, ки визаашон дар Туркиё ба анҷом расидааст, ба ватан баргардонанд. мақомоти туркман ҳамчунин ба шаҳрвандонашон ҳушдор доданд, ки дар оянда ҷараёни сафар ба Туркияро мушкилтар мекунанд.
идомаи ҷамъбастии хабарҳои рӯзро шунида истодаед мустақиман. Сомонаи Азия плюс бо иттилоъ аз бахши хабарии Осиёи марказӣ менависад ки Ҷастин Тюрдо, сарвазири Канада, иброз доштааст ки ҳавопаймои Боинг 737 мутааллиқ ба ширкати украинӣ ки дар фазои шаҳри Теҳрон субҳи 8 январи соли ҷорӣ суқут кард, кори дасти мақомоти Эрон аст. нахуст вазири Канада иброз доштааст ки мо аз чанд манбаъ иттилоъ дорем аз кишварҳои гуногун ва созмони иктишофии худамон ки ҳавопаймо бар асари партоби як мушаки эронӣ суқут кардааст ва ӯ ҳамзамон қайд доштааст ки шояд ин амали барқасдона набуд, лекин ба ҳар ҳол мушаки партобшуда аз ҷониби Эрон буд, афзудааст дар як нишасти хабарии худ Ҷастин Тюрдо, сарвазири Канада. хотиррасон мекунем ки 8 январ дар Теҳрон ҳавопаймои Боинг 737 мутааллиқ ба Украина бо 170 нафар мусофир ва халабонон ки аз фурудгоҳи Имом Ҳумайнии Теҳрон ба самти Киеви Украина парвоз кард, чанд лаҳза баъд аз парвоз дар ҳаво муҳаррики тайёра оташ гирифта ба замин сарозир шуд. шумораи мусофирини дохили тайёраи суқуткарда 170 нафар гуфта мешавад. онҳо шаҳрвандони Эрон, Канада, Олмон, Бритониёи Кабир, Шветсия ва Афғонистон буда ҳамагӣ дар пайи фоҷиа ба ҳалокат расидаанд. идомаи нашри хабарист. шаҳрвандони Ӯзбекистон аз пулситонӣ дар сарҳади давлатии Қазоқистон ба рӯзномаи Подробно.уз шикоят бурданд. тавре хабар дода мешавад, дар гузаргоҳи сарҳадии Тажени ҷумҳурии Қазоқистон шахсони номаълум гӯё барои зуд ва бе ягон мушкил аз сарҳади давлатии Қазоқистон гузарониндани шаҳрвандони ҷумҳурии Ӯзбекистон маблағ меситонанд. ҳамчунин оварда шудааст ки сафорати ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷумҳурии Қазоқистон оиди чораҷӯӣ ва ҳалли масъалаи ғайриқонунӣ ситонидани маблағ аз шаҳрвандони Ӯзбекистон дар сарҳади давлати Қазоқистон ба мақомоти расмӣ дар Нурсултон муроҷиат намудаанд. шунавандагони азиз, дар охири ҷамъбастии хабарҳои рӯз як эълон низ дорем. шоми имрӯз ним соат баъд соати 18 яъне ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Моҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ба расмият дарории ҳуҷҷатҳо, тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хатти сарҳади давлатӣ ба радиои муҳоҷир тариқи смс паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, имо ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 04 10 8967 111 56 46 суоли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. нашри ҷамъбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои Моҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. саломат бошед.